салом ба ҳама мухлисони барселона. имрӯз мо чанд хабар дорем ки бояд онҳоро муҳокима кунем. мо дар бораи воқеаҳои муҳим дар атрофи барса гап мезанем, вазъияти даста ва бозингаронро таҳлил мекунем. ман фикри худро дар бораи ин мавзӯъ ба шумо мегӯям. вале пеш аз он ки як чизро ёдрас кунам, мо як канали телеграм дорем ки дар он на танҳо хабарҳои барселонаро пайгирӣ мекунем, балки бозиҳоро мустақиман тамошо мекунем. имрӯз барселона бо Севилья бозӣ мекунад ва шумо метавонед ин бозиро дар канали телеграми ман пахши мустақим тамошо кунед. пас ҳатман обуна шавед, бо дигар мухлисон бозиро тамошо кунед ва муҳокима намоед. ба канали мо обуна шавед, лайки қиматбоҳои худро ҳамчун мухлиси ашадии барселона гузоред, то ин ки ман низ рӯбаланд шуда ба шумо ҳар рӯз видео барорам. ҳоло бошад ба мавзӯи асосӣ мегузарем. ҳоло барселона дар фикри дароз кардани шартнома бо Войцех Шесни аст. агар росташро гӯем, бозии ӯ воқеан дар хотир мемонад, вале бештар мисли як шӯхӣ. аммо ба назар мерасад ки роҳбарияти барса аз ин розӣ аст. ман то ҳол намефаҳмам чӣ тавр чунин вазъият ба вуҷуд омад. ба назар мерасад ки Пеня аз аввал ҳамчун мағлуб интихоб шуда буд. вақте ки Шесни омад, фақат мунтазир буданд ки ӯ ба ҳолати хуб дарояд ва баъд бе ягон баҳона Пеняро ба захира нишонд. аммо ин беадолатӣ аст. Пеня 3 моҳ бе ягон хатогӣ бозӣ кард. чандин бор дастаро дар лаҳзаҳои сахт наҷот дод, вале ӯро бе ягон сабаби мушаххас иваз карданд, танҳо барои он ки Шесни аз нафақа баргашт. ҳоло биёед рост гап мезанем. Шесни ягон бор дар сатҳи баланд бозӣ кардааст? ӯ не Буфон аст, не Нойер ва не Тер Штеген. ӯ танҳо як дарвозабони миёна аст, на бештар аз он. агар барса воқеан шахси боэътимодро мехост, чаро бозингари сатҳи баландро нагирифт? чаро Пеня аз ҳайат баромад? мегӯянд ки ӯ як бор ба тамрин дер омад, вале Кунде ҳам дер карда буд, вале ба ҳайат баргашт. пас бо Пеня чӣ шуд? ба назар мерасад ки ин танҳо як баҳона буд, то ӯро комилан аз даста берун кунанд. ҳатто озоҳ аст ки Пеня ба Флик наздик шуда пурсидааст ки оё воқеан як деркунии ба тамрин ӯро аз ҳайат берун кард, ва гӯё ҷавоби Флик чунин буд: ту бояд бештар худтанқидкун бошӣ. вале ин чӣ маъно дорад? ягон далел нест. пас агар ӯ хато накарда бошад, пас чаро бозӣ намекунад? ин як саволи муҳим аст. чӣ бояд мешуд? агар Флик дар ҳақиқат фикр кунад ки Шесни бояд аввалин бошад, пас беҳтар мебуд ки бо Пеня рӯйрост гап мезад. масалан чунин мегуфт: ба ман таҷриба лозим аст, ту ҳоло инро надорӣ, бинобар ин бозӣ намекунӣ. ин ҳадди ақал як шарҳи мантиқӣ мешуд. вале вақте ки касро бе ягон сабаби аниқ аз ҳайат мебароранд, ин танҳо маънои онро дорад ки тасмим аз аввал гирифта шуда буд. ҳоло танҳо умедвор шудан мумкин аст ки Флик медонад ки чӣ кор мекунад, зеро агар дар лаҳзаи ҳалкунанда Шесни хатои калон кунад, ин тасмими ӯ як фоҷиаи калон мешавад. шоми футболи Испанияро бозии байни Севилья ва Барселона ҷамъбаст мекунад. каталониҳо дар ҳафтаи гузашта ба нимфинали ҷоми Испания роҳ ёфтанд ва ҳоло ҳавои даста хеле болост. онҳо дар шакли хуб қарор доранд ва мехоҳанд ин силсилаи муваффақиятро идома диҳанд. дар ҳамин ҳол Севилья аллакай аз ҷом хориҷ шудааст ва фикри худро пурра ба Ла Лига равона кардааст. аммо онҳо низ дар 4 бозии охир мағлуб нашудаанд. савол ин аст ки оё Севилья метавонад ин силсиларо идома диҳад, зеро рақиби онҳо яке аз беҳтарин дастаҳои ҳуҷумкунандаи Аврупо аст. тамошои ин рақобатро бо 1x ҷолибтар гардонед. ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи TG Barsa, ки нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. ссилкаи лозима дар комментарияи ин видео. имкониятро аз даст надиҳед. биёед тасаввур кунем, ҳамагӣ чанд сол пеш Ансу Фати меросбари Месси номида мешуд, касе ки бояд ояндаи Барселонаро таъмин мекард, ва ҳоло ӯ дар рӯйхати бозингароне аст ки клуб мехоҳад ҳарчи тезтар аз онҳо халос шавад. ман намедонам Флик бояд боз чӣ кор кунад, то ки Фати фаҳмад ки мавқеаш дар даста тамом шудааст. ӯро ҳатто ба ҳайати бозӣ намегиранд ва вақте мегиранд ҳам ӯ фақат дар рӯйхат аст ва ҳатто як дақиқа ҳам ба майдон намебарояд. дар бозӣ бо Севилья ӯ боз ҳам аз ҳайат берун монд ва клуб расман гуфт: Ансу, барои ту роҳ аст.
Туркия. Беҳтар аст ки биравӣ, вале ӯ намехоҳад. Ҳанӯз бовар дорад ки имконияташ хоҳад расид ки ногаҳон ӯ боз як бозингари муҳим мешавад. Мушкили ин аст ки ин вақт аллакай гузаштааст. Азбаски трансфер дар Испания баста шудааст, имкониятҳои ӯ хеле маҳдуданд. Ҳоло танҳо чанд лига аст ки метавонад даста иваз кунад ва Туркия яке аз онҳое бошад ки то 11 феврал бозингар қабул карда метавонад. Фенербахче бо сармураббии худ Жозе Маурино ба вазъият таваҷҷӯҳ дорад, аммо бештар аз ҳама Бешикташ мехоҳад ӯро бигирад. ҳатто омодааст ки ба Барселона ояд ва шахсан ӯро бовар кунонад. Агар Фати воқеан бозӣ кардан мехост, ҳоло аллакай ҷомадонашро омода карда мемонд, аммо эҳтимол меравад ки ӯ танҳо мехоҳад дар клуб бимонад, маош гирад ва суханони падарашу агенташро гӯш кунад ки мегӯянд беҳтар аст дар Барса монад, ҳатто агар ба ӯ дар даста ҷой набошад. Барса чӣ кор карда метавонад? онҳо ҳар чӣ ки метавонанд мекунанд. Клуб мехоҳад ӯро ба дастаи дигар гузаронад, чунки хуб медонад ки тобистон рақами 10-ро озод кардан лозим мешавад. Агар Фати бозам рад кунад, ягона роҳ мемонад ӯро ба дастаи дуюми Барса фиристонанд, то ки фаҳмад ки дар дастаи асосӣ барои ӯ дигар ҷой нест. Футболбозоне ки воқеан мехоҳанд бозӣ кунанд, роҳ меҷӯянд ки вақти бозӣ пайдо кунанд. Ба Бешикташ рафтан ҳукм нест. Ин як имконият аст ки боз ба формаи хуб баргардад, худро нишон диҳад ва баъд ба сатҳи баланд барояд. Аммо ба назар мерасад ки Фати ба ин чизҳо таваҷҷӯҳ надорад. ӯ роҳеро интихоб кардааст ки на роҳи футболбоз, балки роҳи касе аст ки танҳо мехоҳад то охири шартнома маош гирад ва баъд фикр кунад ки чӣ кор кунад. Хуб, интихоби ӯ, вале барои Барселона ӯ мисли як ҷомадони бедаста аст. Бурданаш душвор, партофтанашам мушкил. Умедворам ки тобистон ниҳоят аз ӯ халос мешавем ва ин қазия ба охир мерасад. ҳамин ки ягон бозингари гаронбаҳо пайдо мешавад, дарҳол хабарҳо мебароянд. Барселона мехоҳад ӯро бигирад. ҳоло бошад гап дар бораи Ҷамал Мусиала меравад. гӯё ки Барса омодааст барои ӯ 140 миллион евро пардохт кунад. Вале биёед воқеиятро бинем. Барселона воқеан ӯро мехоҳад? Албатта, вале ӯро кӣ намехоҳад? ҳамаи клубҳои бузурги Аврупо мехоҳанд ки чунин бозингарро гиранд. Фарқ дар он аст ки пул дорӣ ё ин ки не. Ва дигар масъала, оё Барселонаи ҳозира воқеан боз як нимҳимоятгари ҳуҷумиро ниёз дорад? Ба назар гиред ки дар даста аллакай Педри, Гави, Фермин Лопес, Де Йонг ва Марк Касадо ҳастанд. ҳатто бозингароне мисли Флориан Вирц ва Алекс Баена ки қаблан клуб ба онҳо таваҷҷӯҳ дошт, дигар барои Барса муҳим нестанд, чунки нимҳимоятам аллакай пур аст. ҳоло мегӯянд ки агар Барселона ягон нимҳимоятгари дигарро бигирад, он бояд Мусиала бошад. Хуб, ман мефаҳмам ки ин бозингар сифати баланд дорад, аммо дар ҳақиқат ӯ лозим аст. Агар Барса бозингари нав аз Бавария бигирад, беҳтар мебуд Кимих бошад. Дастаи мо опорник надорад, танҳо Касадо аст. Акнун биёед масъалаи дигарро бинем. Якум, Мусиала қариб 100% дар Бавария мемонад, зеро онҳо мехоҳанд ба ӯ шартномаи дарозмуддат пешниҳод кунанд. ҳатто агар ӯ нахоҳад дароз кунад, маоши ӯ беш аз 25 миллион евро дар як сол аст. Агар бо бонус ҳисоб кунем, ба 30 миллион мерасад. Барселона ҳатто ройгон ҳам ӯро гирифта наметавонад. Дуюм, даста ба бозингари нав дар нимҳимоят эҳтиёҷ надорад. аллакай Олмо, Гави, Фермин ҳастанд. ҳатто дар дастаи ҷавонон Тони аст ки эҳтимол тобистон ба дастаи асосӣ мегузарад. Сеюм, агар 100 ҷамъи миллион евро сарф кардан лозим бошад, беҳтар аст барои форвард ё вингер бошад. Левандовски тамоми мавсимро кашида наметавонад ва ба клуб бозингари лозим аст ки аз захира баромада ба Рафина ва Ламин ёрӣ расонад. Масалан, Браҳим Сарагоса метавонад варианти хуб бошад. агар Барса пули зиёд дошта бошад, беҳтар аст Александр Исакро гирад. ӯ ҳам ҳамлагар аст, ҳам метавонад бо Рафина ҷойҳо иваз кунад. ӯ чуноне ки мегӯям мисли Анри нав мешавад. хулоса, бас аст бо ин хабарҳои хаёлӣ. бигзор Барса аввал проблемаи аслии дастаро ҳал кунад. мо бо 100 нимҳимоятгар намехоҳем ки баъд надонем ки онҳоро дар куҷо гузорем. хайне, ба ҳамин тамом бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. дар ҳама ҳолат Барселона ва канали Барса Диҷиро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бачаҳуча, дар паноҳи Аллоҳ.